дар Барселона як ҷавони 17 сола аллакай 2 сол боз дурахшиш мекунад ва Реал Мадрид бо харидани Франко Мастантуанои 17 сола тасмим гирифт ҷавоби худро диҳад. Лос Бланкос пас аз як соли мушоҳидаҳо аз болои бозингари дастаи Ривер Плейт ниҳоят шартномаро расмӣ имзо карданд ва мо фикр мекунем ки онҳо кори дурустро карданд. Чаро? Ҳоло мефаҳмонем ки чаро Мастантуано барои Реал Мадрид интихоби беҳтарин аст. дар бораи Реал гуфтем бояд қайд кунем ки имшаб дастаи шоҳона бозии аввалини худро таҳти роҳбарии Алонсо дар ҷоми ҷаҳонии бошгоҳӣ баргузор мекунад. Мадридиҳо бо Ал-Ҳилол бозӣ мекунанд ва шахсан ман интизорам ки Алонсо кадом шакли бозиро ба роҳ мемонда бошад. пешгӯии худро дар ин бозӣ бо як икс анҷом диҳед ва бо истифода аз калимаи сеҳрноки таҷфут то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. ПСЖ ва Реал ҳарду дар тобистон шадидан барои Франко мубориза бурданд. Танҳо ҳамин далел нишон медиҳад ки ин бозингар фавқулода аст. вақте ки ду бузургтарин клубҳои ҷаҳон барои ба даст овардани як наврас мубориза мебаранд, ӯ бояд ки истисноӣ бошад ва чунин ҳам ҳаст. Франко футболбозиро аз 3 солагӣ дар дастаи маҳаллии Ривел де Азул оғоз кард. дар 10 солагӣ ӯро ба санҷиш ба Риверплей даъват карданд, вале рад кард. он вақт бошад ба теннис дилбаста буд ва волидайнаш низ мехостанд ки ӯ ҳамин роҳро идома диҳад. аммо соли 2019 дар 12 солагӣ ӯ ба Ривер пайваст ва зуд рушд кард. дар синни 16 солагӣ шартномаи касбӣ ба даст овард ва ба ҳайати асосӣ роҳ ёфт. сеюмин бозингари ҷавонтарини таърихи клуб гашт. дар соли 2024 ӯ аввалин голи худро ба нишон расонид. ҷавонтарин голзан дар таърихи Ривер Плейт. фаъолияти ӯ он қадар чашмрас буд ки сармураббии мунтахаби Аргентина Лионел Скалони ӯро майи соли 2025 даъват кард ва 5 июн дар бозии интихобии ҷоми ҷаҳон бар зидди Чили ӯ дебют кард. дар он бозӣ ҳарчанд ҷавонтарин бозингар буд, вале дар 10 дақиқаи кӯтоҳ 2 дриблинги муваффақ кард ва ҳамаи пасҳояшро дақиқ дод. аммо шояд барои ӯ чизи муҳимтар бозӣ кардан бо Лионел Месси буд. як шарафи бузург. даъват ба дастаи қаҳрамони ҷаҳон ва амрикои ҷанубӣ дар синни 17 солагӣ ин шӯхӣ нест. Скалони маҷбур шуд ҷояшро ёбад ва шояд ӯро барои ҷоми ҷаҳонии 2026 омода мекунанд ва ростӣ бо чунин истеъдод Мастантуано шонси зиёд дорад ки иштирок кунад. ҳарчанд синнаш паст аст, Франко аллакай яке аз беҳтарин дриблёрҳои лигаи Аргентина аст. сеюмин дар шумораи дриблингҳои муваффақ. ӯ на танҳо барои тамошо зебост, балки фоиданок низ ҳаст. аз рӯи пасҳои головар ҷои дуюмро мегирад. дар шумораи имкониятҳои эҷод карда бошад, дар 10-гона ҷой дорад. ҳарчанд ҳадафи асосияш паст додан аст, лекин ӯ гол ҳам мезанад. 7 гол дар 19 бозӣ. барои наврас натиҷаи хуб. зарбазанӣ ва техникааш олӣ. ҳатто зарбаҳои ҷаримавиро беҳтарин зада истодааст. дар ин мавсим аз ҳама бештар голи ҷаримавӣ ба самар расонид. Франко дар нимҳимоят ва канори рост хуб бозӣ мекунад, вале метавонад дар мавқеъҳои дигар низ баромад кунад. ӯ ба бозии Неймар, Фоден ва Хулиан Алварес нигоҳ мекунад ва аз ҳар кадоме чизе гирифтааст. чизи ягонае ки дар Реал Мадрид барои ӯ душвор хоҳад буд, ворид шудан ба ҳайати асосист. мо медонем ки Реал аз истеъдодҳо пур аст. бубинед ки чӣ қадар вақт лозим шуд то Винисиус ва Арда Гюлер худро нишон диҳанд. аммо бо мураббии нав ва хабарҳои эҳтимолии рафтани бозингарон мисли Родриго шояд имконият фароҳам шавад. ягон ҷароҳат ё дастрас набудани бозингари асосӣ ин имкониятро медиҳад. агар истифода кунад, шояд ояндаи бузург оғоз меёбад. вале ӯ ҳоло 17 сола аст. зарур нест ки ҳама мисли Ламин Ямал зуд тарканд. муҳимаш сабр, рушд ва мутобиқшавӣ ба футболи аврупоӣ аст. ин трансфер барои фардо аст, на барои имрӯз. бинобар ин бозии ӯро танҳо дар мавсими 2025-2026 қазоват кардан хатост. ӯ дар оянда ситора мешавад, шубҳае нест. танҳо бояд интизор шавем. мисли Винисиус 2 сол лозим шуд, вале ҳоло ӯ яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон аст. Мастантуано низ метавонад ҳамин роҳро тай кунад. вақт диҳед ва ӯ ҳамаи шуморо ба ҳайрат меорад.